мо зод ва роҳила мегим. мо зод ва роҳила мегим. яъне ҳатто дар замонҳои пештар ки олитари самалёт набуд, киштӣ набуд, мошин набуд, мардум 6 моҳу 1 сол барои зиёрати ҳаҷ мерафтанд. шариат мегӯяд ки ҳамин 1 соле ки ҳамин одам аз хонаш баромадаву мераваду богашта меояд, бояд 1 сола ҳатто хӯрокаи таъминоти хонаш то омаданша ҳатто таъмин бошад. баъзами ин бо маблағе дар дасташ дошта бошад ки мисол дар роҳ меравад, богашта меояд. ана ҳамин қа имконият дошта бошад, баъд вай мегӯяд дар гарданаш ҳаҷ фарз мешавад. имрӯз бародарои азиз, имрӯз мо ки иборати мисол сафарҳои мо иборат баланди баланд то 1 моҳ аст, камтаринаш мисол 10 рӯз аст, 1 ҳафта аст, азбаски бисёр рафту омадо хеле осоншудагӣ аст, вале барои ин ҳам маблағ дар кор. яъне маблағ дар кор. агар мо дошта бошем ҳамун маблағи ҳаҷа ва боз ҳам дар хона ҳамаи имкониятҳои хонаводамон агар ҳама таъмин бошад, дар ҳамин ҷабҳат дар гардани мо фарз мешавад ки мо рафта мақсад ҳаҷа чор кунем, адо кунем. аз ин лиҳоз маълум мешавад ки ояти қуръон сароҳатан гуфтааст ман истатоъа илайҳи сабила. шумо агар қудрат ва қуввати пул, мол, шароити ҳаҷ рафтана дорӣ, фарзандакон мақсад шикамбошон серанд, танакошон пӯшидаанд, бубин соҳиби хона ҳастӣ, соҳиби бигем он чи ки аз бигем асосҳои хона ҳастанд, ҳоҷатҳое ки аслие ки дар даруни хона ҳаст, ҳамаи инҳо таъмин ҳаст. ҳаминҷа дар гарданут чӣ мешавад? ҳаҷ фарз мешавад. ҳаминам бародарои азиз ва гиромӣ дар умр 1 бор, дар умр 1 бор. ҳамин пайғамбари гиромимон саллаллоҳу алайҳи васалам дар умр 1 бор ҳаҷи фарзӣ кардааст. шумо метонед ҷаноби имом бухорӣ, имом муслим, имом тирмизӣ ҳатто меорад ҳазрати имом қаттодара вақте ки Анас ибни Молик, аз Анас ибни Молик вақте пурсид разияллоҳу анҳу, вақте пурсид пайғамбармон чанд бор ҳаҷ кард, гуфт 1 бор ҳаҷ кардан. ин соли ҳамун 10 ҳиҷрат буд ва ояти фарз шидани ҳаҷам соли 9 ҳиҷрат буд ва соли 10-аш пайғамбармон рафтан ҳаҷ кардан ва баъди ин 13 моҳ баъд, яъне 1 сол болотарак ҳазрат ҳаёта падруд гуфтанд.